Нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии Навид аст, ки мустақиман манзуратон менамоем. Дар студия Малоҳат Назаршозода ва Манучер Маҳкамов. Салом. Имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар вазоратҳои молия, корҳои хориҷӣ ва мақомоти дигари марказӣ таъин гардидаро барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. Бо фармонҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон сафирони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Япония, Ҷумҳурии Мисри Араб, Давлати Қатар ва Ҷумҳурии Исломии Покистон ва муовини якуми директори Агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд. Бо қарорҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба вазифаҳои директори Агентии авиатсияи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, директори Агентии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми директори Агентии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якум ва муовинони вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якум ва муовинони раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон, директори корхонаи воҳиди давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқули Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовинони раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми директори Агентии таъиноти амволи махсуси назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми сардори хадамоти иҷрои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовини сардори саридораи геологияи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон кадрҳои варзида ва соҳибтаҷрибаи ин соҳаҳо таъин карда шуданд. Бо амрҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Исмоилзода Ҳаким ба вазифаи муовини якуми директори Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Яздонзода Исфандиёр ва Бодуршозода Мералӣ муовинони директори Агентии инноватсия ва технологияҳои рақамии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шуданд. Ҳамчунин дар мувофиқа бо Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон сардорони як қатор раёсатҳои Агентии назорати маводи нашъаовар дар вилоятҳои Суғд, Хатлон ва шаҳри Душанбе, роҳбарони ду сохтори қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби кадрҳои ҷавон ва варзидаи ин соҳаҳо таъин гардиданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат ба ҳозирин доир ба таҳким ва густариши муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкорӣ бо кишварҳои шарикони рушд, муаррифии шоистаи Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ, ҷалби сармояву сайёҳон ва технологияҳои муосир ба кишвар, афзун намудани сарчашмаҳо ва ҳаҷми даромадҳо ба буҷети давлат, афзунсозии захираҳои давлатӣ ва ҳифзи субот дар бозори истеъмолӣ, беҳсозии таъиноти ақибгоҳӣ дар қувваҳои мусаллаҳ, баланд бардоштани сифати таълиму тарбияи насли наврас, омодасозии хуби кадрҳои ҷавони ояндадор, пурзур намудани интизоми корӣ ва дар маҷмӯъ содиқона ва софдилона хизмат намудан ба ватани азизи худ дастуру ҳидоятҳои судбахш доданд. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Япония озод намудани Ҷалолов. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷалолов Мирзошариф Асомиддинович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Япония озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 6 майи соли 2024. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Қатар озод намудани Соҳибзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Соҳибзода Хисрав Соҳиб бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Қатар озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 6 майи соли 2024. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори Агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҳимзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Раҳимзода Раҳмоналӣ ҳамроҳ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори Агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 6 майи соли 2024. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Салим Фарҳод. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Салим Фарҳод бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Абдулзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Абдулзода Зиёдулло Назар бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Маҷидӣ. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Маҷидӣ Юсуф Хайрулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ализода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Ализода Алишер Ҳикматулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Каримзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Каримзода Азизмамад Душанбе бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Давлатзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Давлатзода Садриддин Хол бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Абдуллозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Абдуллозода Зикриё бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи директори корхонаи воҳиди давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқули Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Умариён. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Умариён Раҳмон Фақирзода бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори корхонаи воҳиди давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқули Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи директори Агентии авиатсияи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Сафарзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Сафарзода Дилшод Файзалӣ аз вазифаи директори Агентии авиатсияи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини директори Агентии захираҳои моддии давлатӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Зиёдуллоев. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Зиёдуллоев Соҳибҷон Салоҳиддинович бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини директори Агентии захираҳои моддии давлатӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини директори Агентии захираҳои моддии давлатии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Соҳибов. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Соҳибов Нарзулло Шарифович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори Агентии захираҳои моддии давлатии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Юсуфзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Юсуфзода Юсуфҷони Санг Аҳмад бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми сардори хадамоти иҷроӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи аз вазифаи роҳбари маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии 5 озод намудани Муъмин Илҳом Камол. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Муъмин Илҳом Камол бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи роҳбари маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии 5 озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Япония таъин намудани Салим Фарҳод. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Салим Фарҳод сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Япония таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 6 майи соли 2024. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Исломии Покистон таъин намудани Шарифзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Шарифзода Юсуф Тоир сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Исломии Покистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 6 майи соли 2024. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Мисри Араб таъин намудани Мирзозода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Мирзозода Парвиз Муродалӣ сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Мисри Араб таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 6 майи соли 2024. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Қатар таъин намудани Маҳмадалӣ Нурмурод Муродалӣ. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Маҳмадалӣ Нурмурод Муродалӣ сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давлати Қатар таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 6 майи соли 2024. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини якуми директори Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин кардани Раҳимзода. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам: Раҳимзода Раҳмоналӣ Ҳамроҳ муовини якуми директори Агентии назорати маводи нашъаовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 6 майи соли 2024. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини якуми вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Маҷидӣ. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Маҷидӣ Юсуф Хайрулло муовини якуми вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Саидзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Саидзода Дилшод Мурод муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Хайруллозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Хайруллозода Шамсулло Хайрулло муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Баҳромзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Баҳромзода Парвина муовини вазири молияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини якуми раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Пирзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Пирзода Диловар Атахон муовини якуми раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Одилбекзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Одилбекзода Дилдор муовини раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафар Маҳмадзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Сафар Маҳмадзода Мирзовалӣ Маҳмаднабӣ муовини раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи директори корхонаи воҳиди давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқули Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Гулзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Гулзода Бобоҷон Амиршоҳ директори корхонаи воҳиди давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқули Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини якуми раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Давлатзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Давлатзода Баҳрулло Раҳмон муовини якуми раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ализода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Ализода Алишер Ҳикматулло муовини раиси кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи директори Агентии авиатсияи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Назарзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Назарзода Ҳабибулло Темур директори Агентии авиатсияи гражданӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи директори Агентии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Хоҷазода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Хоҷазода Шералӣ Раҷаб директори Агентии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини якуми директори Агентии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафолзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Сафолзода Комрон Муҳаммад муовини якуми директори Агентии ҳифзи мероси таърихию фарҳангӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини якуми директори Агентии таъминоти амволи махсуси назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Қобилзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Қобилзода Муродалӣ Раҷаб муовини якуми директори Агентии таъминоти амволи махсуси назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини директори Агентии захираҳои моддии давлатии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Нурмаҳмадзода Тоҷиддин. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Нурмаҳмадзода Тоҷиддин муовини директори Агентии захираҳои моддии давлатии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини директори Агентии захираҳои моддии давлатии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҷамолзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Ҷамолзода Абдураҳмон Маънонович муовини директори Агентии захираҳои моддии давлатии назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини якуми сардори хадамоти иҷрои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Сафарзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Сафарзода Абдураҳим Қурбоналӣ муовини якуми сардори хадамоти иҷрои назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи муовини сардори саридораи геологияи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Вализода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Вализода Исмоил Султон муовини сардори саридораи геологияи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 6 майи соли 2024 дар бораи роҳбари маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии 5 таъин намудани Каримзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Каримзода Бузургмеҳр Карим роҳбари маъмурияти минтақаи озоди иқтисодии 5 таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.